27 апрел дар ноҳияи Данғара асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарон ва фаъолони вилояти Хатлон мулоқот карданд. дар мулоқот сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода, аъзои ҳукумати кишвар, раисони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок намуданд. ҳадафи сафари корӣ дар вилояти Хатлон ва мулоқот бо роҳбарону фаъолон вобаста ба вазъи буҳрони ҷаҳонии муосир, баррасӣ кардани вазъи иқтисодиву иҷтимоии вилоят, шиносоӣ бо рафти корҳои кишоварзӣ, вусъати тадбирҳои ободониву созандагӣ ва истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дар назардошти вазъи мураккаби ҷомеаи ҷаҳонӣ, тағйирёбии иқлим, таъсири он ба иқтисоди кишвар ва бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ дар назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарону фаъолон вазифаҳои мушаххас гузоштанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки мо вазифа дорем, ки дар чунин вазъият ба рушди соҳаи кишоварзӣ беш аз ҳар вақти дигар диққати аввалиндараҷа дода, кишти зуратҳо ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро боз ҳам зиёд кунем ва бозори истеъмолии мамлакатро дар ҳама фаслҳои сол бо маводи озуқа таъмин намоем. таъкид гардид, ки тамоми мардуми Тоҷикистон пеш аз ҳама кишоварзон ва ҳар як оиларо зарур аст, ки ба истифодаи самаронуки обу замин, аз ҷумла заминҳои назди ҳавлигиву президентӣ ва рӯёнидани 3-4 ҳосил диққати аввалиндараҷа диҳанд. роҳбарони вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он вазифадор шуданд, ки ҷиҳати мунтазам таъмин намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти босифат ва баландбардоштани иқтидори содиротии кишвар дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони ватаниву хориҷӣ, доир ба зиёд намудани майдони гармхонаву сардхонаҳои замонавӣ, ташкили корхонаҳои бандубасти маҳсулоти кишоварзӣ ва таъсиси марказҳои логистикии чораҳои таъхирнопазир андешанд. бо дар назардошти ҳадафҳои муайяннамудаи ҳукумати мамлакат, аз ҷумла саноатикунонии босуръати кишвар, ҷалби сармояи мустақими ватаниву хориҷӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, фароҳам овардани шароити мусоиди инфрасохторӣ ва рушди соҳаҳои афзалиятнок зарур шумурда шуд. вазорати саноат ва технологияҳои нав вазифадор шуд, ки якҷо бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва сармоягузорон барои ҷонлок намудани фаъолияти корхонаҳои амалкунанда ва барқарорсозии фаъолияти корхонаҳои аз кор бозмонда чораҷӯӣ намоянд. вобаста ба таъмини иҷрои нақшаи ҷамъоварии андозу пардохтҳо ва коҳиш додани ҳаҷми бақияи қарзи андозҳо дар вилоят, роҳбарони вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он аз сарвари давлат супориш гирифтанд, ки якҷо бо вазорати молия ва кумитаи андоз ҷиҳати саривақт ва пурра ҷамъоварӣ намудани андозҳо, кам кардани бақияпулии онҳо ва роҳ надодан ба қарздории музди меҳнат тадбирҳои зарурӣ андешанд. дар робита ба ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар самти рушди соҳаи маориф, роҳбарони вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он вазифадор шуданд, ки якҷо бо вазорати маориф ва илм барои ҳалли камбудиҳои ҷойдошта, хусусан таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо омӯзгорон, таъмиру азнавсозии муассисаҳои таълимӣ ва иҷрои саривақтиву босифати барномаҳои давлатии қабулгардида тадбирҳои иловагӣ роҳандозӣ намоянд. масъулини вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он супориш гирифтанд, ки якҷо бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ҷиҳати баландбардоштани нишондиҳандаҳои шуғулнокӣ ва соҳибкасб гардонидани шаҳрвандони аз 18 сола боло, ки касбу ҳунар надоранд, тадбирҳои мушаххасро амалӣ намоянд. ҳифзи сиҳатии мардум ва мунтазам беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ яке аз масъалаҳои муҳим мебошад, ки зери таваҷҷӯҳи хоссаи давлату ҳукумати мамлакат қарор дорад. аз ин рӯ роҳбарияти вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он якҷо бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазифадор гардиданд, ки доир ба бартараф кардани норасоии табибон ва кормандони миёнаи тиб, фароҳам сохтани шароити хуби корӣ барои кормандони соҳаи тиб ва рафъи дигар камбудиҳои ҷойдошта чораҳои қатъӣ андешанд. зимни суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба риояи қонунияту тартибот ва волояти қонун дар вилояти Хатлон
пешгирӣ кардани ҳама гуна қонуншиканӣ ва ҷинояткорӣ ва таъмин намудани волояти қонун андешаронӣ карда, дар назди масъулини вазорату идораҳои дахлдор вазифаҳои мушаххас гузоштанд. тарбия ва интихобу ҷобаҷогузории кадрҳо, махсусан аз ҳисоби ҷавонон ва духтарону бонувони болояқат, дар мадди назари роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар қарор дорад. аз ин ро барои ҳалли ин масъала роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳо, кумитаҳои оид ба корҳои ҷавонон, занон ва ҳизби халқии демократии Тоҷикистон вазифадор шуданд. дастури супоришҳои дигар ба раисони вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он, роҳбарони гурӯҳи корӣ оид ба корҳои ободониву бунёдкорӣ вобаста ба сарфаю сариштакор будани мардум, роҳ надодан ба исрофкорӣ, беҳтар кардани шароити зиндагии аҳолӣ, ҳамаҷониба омода намудани соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба хотири истиқболи арзандаи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон ва истифодаи самараноку оқилонаи заминҳои кишт дода шуд. баъди суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба натиҷаҳои фаъолияти бахшҳои иқтисоди миллӣ, иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати кишвар, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид, раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят ва роҳбарони як қатор вазорату идораҳои давлатӣ ҳисобот доданд.